Ассалому алайкум, бо шумо ман Боваддинхон Ҳоҷиев ва ин барномаи Kids Show. Сарпарастони барнома мантухонаи Нури Маъруф, Кӯдакистони Арча ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома фотозона Эванте. Ассалому алайкум, шумо дурустми? Нағзми шумо? Настроение чӣ? Зӯр. Идо муборак шавад. Раҳмат. Идои баҳор, 8 март. Раҳмат. Идои баҳор ки манам табрик кунонед мешавад. Майлаш. Номтон чизе шумо, Пошо? Пошохон. Пошохон. Метр ки ман Пошохон. Ман бу Шукронахон гуфтану. Кӣ гуфта? Ман бе модаратон гуфтам. Модар. Ҳа, буватон гуфтам. Е, дурӯғ гуфтам, ман бе дурӯғ гуфтам. Номтон чизе ки? Пошохон. Пошохон. Чу Шукронахон гуфтам охе? Шукронахон номи ким? Мана дуташ. Ҳа, дутта номатон. Ҳа, ехти, ман хато камондиам де, надониста Пошохон номи шумо не ӯ кидиам. Эхе, бе шумо ҳам Пошохон, ҳам Шукронахон мегӯянд. Зӯр. Кадоми шумо маъқул? Пошохон Шукрона. Пошохон Шукрона ё Шукрона Пошохон гӯем? Шукрона Пошохон. Ух, анча абболо мешудааст, номи дурандарост. Эй, манам хе сал дурандарост. Баҳоаддинхон номам. Ман медонам. Медонед? А куҷо? Ким гуфт? Ҳа, бутон тайёр шуда омдидди. А хеб, шумо барнома бе беҳтарин. Зӯр. Шеърам тайёр комдидми? Кани, якта баландка хонед чи. Мамочки чудесные, весе фикрани детский день, счастья вам желаю. Самый добрый, самый лучший, нежный, теплый, сердцу дорогие. Вай, қандаша занад, қада шеъри хушрӯ. Ким айзо кунон шумо бе? Муаллима. Иди 8 март будасан имрӯз. Табрик кардид хонагиҳое? Буватон табрик кардид? Очитон чи? Ҳамин занҳова гӯед, ҳама ҳамин падарки мепойдигиҳошон чизе бӯедон? Қанд. Қанд. Шоколад. Шоколад. Ин уже дилҷӯстои худтонро гуфташидан сиёх ё дили ҳама ин чи меҷӯдме? Дили ҳама меҷӯд. Ин чиз не мегуфтиги одам набудагисан. Беҳтарин, зӯр. Ин хеле шоколад бошад, занҳо хурсанд мешаванд. Тилло маъқул мешавадми бӯетон? Тилло? Ҳа. Тилло маъқул. Шумо ва тиллотиам беҳтарми ё шоколад бе? Тилло, шоколад. Тилло, шоколад. Ман ҳардуша як бор мегирам, гӯед. Ҳамин хел шудан дар кор, ҳамин як читият ҳардуша гирифтан дар кор. Модари худатон бе шумо мана ку назм медонед ку модаратон зе маъқул ва ё ва кадом хӯрокоми зе анҷомоми мана шоколад гуфтоз кутона ва ё ва зе тӯҳфа кунед, ганда хурсанд мешаванд? Бувам ки бувом, очам. Аком Фаридун Негру, даг'ом Фазриддин, Асриддин, дадом Алишер, Мақсудҷон, холам. Инҳо ким инҳо? Инҳо? Инҳо ҳамаш нима. Ани шумо зеи шумо хешотоме? Хешо гӯед, ҳайрон кардид мана. Калон шуд, шумо ким мешудеги худаш? Бувам ба ёрдам медиҳам. Буватон ба ёрдамчӣ мешед калон шуда. Беҳтарин. Ин хел ответа ҳеҷ ким додагӣ набуд. Не, ҳеҷ ким, бовар кунед, ҳама духтур мешам, чевар мешам, яки ёрдамчӣ бувам гуфтагӣ набудам. Якта шумо гуфтед. Ман шумо якта ролик бидидам, якта пеши духтур бимерид ку. Ҳама гуфтагисан гапа шумове, ҳама шинохтагими. Зӯр боз кардид некин. Зӯр шудааст. Инҷам даркоз духтур гуфта мебид ку. Нақ шудми духтур, сен лечение кардамми? Ин якум бор опытонми съёмкаови? Якум бор мешад. Уже шумо а камера наметасид? Умуман ягон рекламаам съёмка мешид, пулаки съёмка мешидми? Чанд пул? 400 сомон. 400 сомон, зӯр, гап нест. Уже нархҳоям медонед худто? Прям худатон ки гавзнон кунанд накунми ё худатон ки гавзнон? Душанбести кошелёктон ҳами пул ҳамҷо патома мешавад. Шуд, тамом, гап нест. Оянда учту ягон рол дакор шавад, ким ба телефон кунанд? Телефонтон ҳамишму ё ягон администратортон ҳам? Телефонам ҳаст. Ани худтон шуд. Ягон заказ шавад, ман шумо телефон кунам, бошад, мепурсам, мебироидан съёмкаве, гап нест. Бо мардҳовам аку маслиҳат дакор будааст, гӯед. Ҳам мардакҳо маслиҳат тим, ки занҳове агар пулошон набошад, чизе тӯҳфа кунам беҳтар. Бобомада пулашон ай, дадомада пулашон ай, тағомада пулашон ай, очамада пулашон ай, бобомада пулашон ай, асинтики, фантинки, ҳамашонда пулашай. Фақат ин шумода будааст, э? Масалан, индикасанда нест, чо кунам? Абам медиҳад. Абӯбсан абӯботон пусте подарка харида барам, варианти беҳтарин. Пула медиҳад. То чанд пули метиҳам бӯботон? Бобам ҳамаш медиҳад. Ҳамаши чанд пул ки напусам? Шумо худтона ягон пул пусидми абӯботон? Чанд пул пусидед? 300 сомон, 400 сомон. Сони 23-юми февралам гӯед, иди мардҳо буд ку, дадотонам табрик кардидми, бӯотон ки чизе тӯҳфа кардид ё ҳамто ягон шеър хонда додидми, чо кардид? Бобо подарка кардам. Чизе подарка кардид шумо, ки нагӯед чи ман бе? Подарканда пул буд. Подарканда пул буд. Бӯотон дода, итак пул мӯлу бо пул кардидми? Шумо а куҷо пул? Абом медиҳанд, бобо гӯед медиҳанд. Шумо абӯотон гирифта, бо ча подарка кардид ё пули вай реклама ме? Реклама не буд, не бобом. В честь ид, иди 8 март, ман шумо имрӯз ҳатто тӯҳфа метиҳам, гул. Ина шумо очитон метидми ё модаратонме, ким бигӯед? 8-уми март очам медиҳад. Очитон бе ҳатто телефон кунемми? Очитон табрик мекунем, телефон кутиям. Ҳозир ман номершон ҳайда, мананда инҷо ким набиён, номери телефоношон ҳай. Яъне очитон табрик мекунидан набошад, ябу фаҳмонидам, ман барнома китшованда ёфте. Алло. Табрик, оча. Табрик. Раҳмат, шукронаҳо, шумоме? Табрик, оча. Раҳмати калон, ҷони оча. Табрик. Раҳмат, шумоям. Шумо. Табрик. Раҳмат. Шумоям. Табрик шумо. Табрик. Табрик шумо. Раҳмат, ҷони оча, илоҳим калон шавид. Ман китшо хони олим шавид, бачам, подшоҳони очаш, духтари беҳтарин, калон бача, ҷонам, ҷони ман, табрик шумоям. Раҳмат. Хай мегӯед, гӯед. Подшоҳон. Ҳа. Шумо куҷонда? Ман передача китшоҳанда гӯед. Ман передачки будам. Шумо передачанда? Раҳмати калон, бачаҷон, раҳмат, илоҳим калон шавид, бача оча. Моя. Раҳмат, бачам. Хай. Хай, майнаш. Е, молодец! Ана очитон хурсанд шудан аку. Ана ҳозир акун гула мебарид, бо хурсанд мешавам. Шумо раҳматҳои калон, иштирок кардагитон барномаве. Бо ягон чи гуфтанитон ҳайми ман бе? Ягон гапои руска мондагитон? Руска мондагим. Ҳа. Вая ҳама чизай менам. Ҳама чиз ҳай, ягон чи камбудӣ нест. Шумо раҳматҳои калон, бояд бо идоки табрик, ҳама хонандагон табрик кунонед. Раҳматҳои калон иштирок бе. Яхта хай гӯед, чӣ набошад? Хай. Хай, беҳтарин, молодец, раҳмат. А шумо Сарпарастони барнома мантухонаи Нури Маъруф, Кӯдакистони Арча ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома фотозона Эванте. Агар хоҳед, ки фарзандони шумо низ дар ин барнома иштирок кунанд, пас ба ин рақам занг занед. Бо шумо будам ман, Баҳоваддин Хоҳонҷиев, ва ин буд барномаи Кидс Шоу. Хайр, то боздид.